тими миллии футзали Тоҷикистон таҳти роҳбарии Пайрав Воҳидов бозии аввали худро дар Ҷоми Миллатҳои Араб 2023 баргузор кард. Дар бозии аввали марҳилаи гурӯҳии футзалбозони тоҷик дар як бозии баробар аз мунтахаби Либия шикаст хӯрданд. Рақобати дастаҳо дар гурӯҳи А доир гардида бо ҳисоби 2-1 ба анҷом расид. дар сонияҳои аввали нерӯсанҷии футзалбозони дастаи Либия пас аз як ҳамлаи бубарор ҳисобро кушоданд. Футзалбозони тоҷик то дақиқаҳои охири қисми аввали дидор талош намуданд ва ҳисобро баробар карданд. Яке аз футзалбозони шинохтаи кишвар Файзалӣ Сардоров дар дақиқаи 16 бо зарбаи нишонраси худ тӯбро вориди дарвозаи Либия намуда таносубро барқарор кард. қисми дуюми дидор низ барои футзалбозони мо бебарор оғоз гардид. Дар дақиқаи 22 дарвозабони асосии мунтахаби кишвар Фирӯз Бегмуродов пас аз вайрон намудани қоидаи бозӣ бо корти сурх муҷозот шуд. Дар дақиқаи 36 футзалбозони Либия пас аз як аксулҳуҷум голи пирӯзиовари худро заданд. Бо ҳамин тартиб дидори мунтахабҳои Либия ва Тоҷикистон дар оғози бозиҳои марҳилаи гурӯҳии Ҷоми Миллатҳои Араб 2023 бо ҳисоби 2-1 ба суди Либия ба анҷом расид. дар бозии даври дуюми Ҷоми Миллатҳои Араб футзалбозони тоҷик бо ҳамтоёни худ аз Арабистони Саудӣ дидор анҷом медиҳанд. ин вохӯрӣ санаи 8 июн доир мешавад. рақобати дигари гурӯҳи мазкур миёни мунтахабҳои Арабистони Саудӣ ва Алжир бо ҳисоби 4-4 хотима ёфт.